Бардорам ада салом алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бардора касе ки мехоҳад баъди кор навошникро дар гӯш бизана, музика гӯш карда бия хона ё ки монда боша дар ягон ҷо бишина, музика гӯш карда вақти худаш хушк кунад, дӯстдори мусиқӣ боша, метавонед дар ин канал бидроен, ссилкаш дар описания ва дар подсказка ҳастай, музикаҳои чотки гӯш кунед. Ва бардора ҳатман бидроен, просто шумо дар қин нестаем. Просто бидроен дар ҳам бародар подписатсия кунед. Ҳамудам нав канал шудагия дар ҳамин роҳаш мақсад дилшикасташ накунед, як рӯҳ баланд шавад. Одам хирсан кардан бародаро чӣ хел хуба. Тасаввур кунед, ам одам ози шумо медорем подписатсия мекунед, чанд қадар хирсан мешавад. Инам неохота гулять, вестибя. Мы молча стоим у могилы твоей, вестибя. Ҷавоб мешавад бародаро дар саволҳои шумо ки дар видеои пешина нависондагӣ буден. Оиди блогерӣ, марҳамат бародаро ҷавобо. Ссилкае ки дар комментарияи видео закрепид кардагӣ албатта имконият метавад ки дар ҷанговаро ё ин ки дар ягон намуди бозингар метавонед ставка кунед ва бурд кунед. Ссилка барои гузаштан ба бозӣ ва бурд кардан дар комментарияи видео закрепид кардагӣ. Қиссаҳо ТВ. Салом ака, алейкум салом. Ай куҷо микрофон ёбем? Ай интернет, ай магазин, ай Алиэкспресс. Хеҷо. Исмоил Лайф. Акаҷон мехоҳам каналма реклама кунӣ. Чӣ мулоқот кунем? Як совет медодӣ барои маву каналам. Барои реклама канал ҳозир дар видео даниёи ма мебурад телеграма ё ки почта ё ки дигар ҷош ё ки дар ҳама описаниё бидорен даниёи ма аст. Метавонӣ алоқа кунӣ, рекламат мекунем ва пешакӣ мегӯм таки реклама бесум нест. Прикол ТВ. Салом алейкум ака, чӣ да видео реклама мемонӣ? Ма савол табраҷон нафаҳмидам. Чӣ да видео реклама мемонӣ? Рекламаро нем ки мегирӣ да видео мемонӣ. Савола дуруст бинависин. Рекламаро рекламадател қати договор мекунӣ, рекламадател қати розӣ мешай. Ба ин тон мақсад ягон маслиҳат мекунӣ, мегирин мемонӣ. Ҳақиқати ислом реклама кардан чанд сумай? Бинавис брат. Бинавис гап мезанем. Таид блог акаҷон як савол, акаҷон як савол дига дар сообщест ва видео ягон каси дигар амон ягон фоида ҳаст. Баъд як видеора кадом категория монем ки созаем. Видеора категорияи худша. Чӣ мавзӯъ да мекунӣ, ҳам категорияи худша бибур ки дар видео дар сообщест ва видео ягон каси дигар амон ягон фоида ҳаст. Дар сообщест ва видео ягон каси дигар бимонид, фоида дар ҳам ҳолати ҳаст ки агар ай соҳиби ӯ видео ту ягон сум бигирӣ, договор куниш барои дар сообщест мондан. Пук мобайл. Салом бародар, алейкум салом. Як хизмат кун, ҳамин канали маро як реклама мекардӣ, агар илоҷиш бошад каналда фақат игра мешавад. Канал реклама мекунем брат, даниёи ма барои реклама дар поёни видео мебурад ва дар описания ҳастай ва канал реклама карданаш бесум нест. Ва ира бояд шумо буфаҳмем бародаро, шумо худтон блогери ояндаен. Якумш ки даромади блогер ай реклама, агар блогер бесум кунад даромад надора. Як дуюмш ки шумо бинед ки чандта хоҳишмандай, агар ҳама ира розӣ шай бесплатна реклама карданда дар каналҳои мо имрӯз видео намебурояд. Мебурояд 5-6 соата реклама, падрияд реклама. Ин кор нави хел намешавад. Системаи кор ҳамин хеле. Ту барои фоидаи худат кор кардаси, барои пешбарии канали худат кор кардаси. Вложит кардан дар корай, расход кардан дар корай. Ягон ҷой бадиш нест. Ҳозир бисёр одамон мегӯянд ки ака тра чӣ қинай мегирифтаи монтаж мекардаи мепартофтаи. Блогера корш ҳамияй. Блогер чӣ қинай вақт сарф мекунад. Блогер барои канал тра реклама кунад, ӯ бояд видео тайёр кунад, мавзӯъ биёбад. Наметавонад ку канал тра просто бигира партояд. Барои ки як канали тра ман реклама кунам ҳозир ман мисол ҳозир бисёре ҳаст амада меяд ки ҳамин қадар нагли одам ҳаста ки мега ака ту да чӣ қинай ки просто мегири мепартоиша. Барои ки ман як чиза реклама кунам, мисол мегирем бозем канал тра барои реклама кунам, ман барои ин кора кардан мавзӯъ бояд бикувам. Як мавзӯъи 10 минутаи 5 минутаи мавзӯъ бояд бикувам. ӯ мавзӯъро тайёр кунам, монтаж кунам, барои чӣ ки ман дар ӯ мавзӯъ баъд каналтира реклама кунам. Фаҳмидем бародаро? Ягон чи просто так намешавад. Ягон чи ҳаво намешавад. Барои шумо худтон блогери ояндаен, шумо бояд хеле чизоро бифаҳмед. Тоҷикбача ака мешавад видеоро перевод кунӣ. ҳозир ака авторски кадестам, филм ба навор гирифтам, просмотр намегирам. Ҳамин хеле мекунӣ намегира, канал майда боша, намегира, бо дуюмша мекунӣ, бо сеюмша мекунӣ, ки қадар мегирӣ. Ҳамин хеле браҷони корш блогерира. Баъд як видео мечаспад, баъдам қати рафтан мегирӣ дига. Навори ҷолиб. Салом акай Муҳаммад, алейкум салом. Мефаҳмоди агар видеоҳо ҷалба гирифтагӣ бошаду ҳамун сурати YouTube қалақош гирифтагӣ набошад, хирсан боша, канал маҳкам мекунад? Не, мешавад ҷалбое ки да мия авторски права, соҳиби ҳамун правообладатели ҳамун видеора ба фоидаи худаш монетизировать мекунад ӯ одам, ё ки статистикаи ҳамун видеоро отследит мекунад
ту да YouTube жалоб намепартоӣ, ҳамаи гапҳоро YouTube дар поштаи шумо менависад, роҳӣ мекунад поштаҳотонро бихонед. Поштае ки дар канал привязат кардаги, ҳамонро сообщениётон мия бихонед, ҳамҷода подробно нависондаги. Хеле ҳолат мешава. Авторски права нарушат мекунӣ, да ту жалоб намета. Уҷа ки ҳаму главни страницае ки ҷои чияку YouTube мисол сета чия нишон мета қалбақош духтаги ёки нодухтае. ҳамҷа ки духтагӣ набоша ҳеҷ гап надора. Бардори канал ба дар бораи абзори каналҳо гуфтам, як видео адил намеша, баъд дар оҷа ма фақат дар савол ҷавоб наметавонам, фақат каналотонро мебинем. Салом алайкум бародар, барои блогерии интернет дар Тоҷикистон чанд сомай? Интернет дар Тоҷикистон и зависид ай ӯ мекуна ки ту чӣ хели видео мекунӣ, ту чанд видео мекунӣ. Мисол мегирем ин ма 4 та канал дорам, ма баробари 4 та блогер интернет расход мекунам. Бо мисол ҳаст блогерое ки як канал дорад, дар як ҳафта 2 та видео ёки 1 та видео мебурад. Адама қариб ки ҳар рӯз видео мебурад дар ҳамаш. Хай мешава ягон рӯз ки мисол ман дер мекунам бо як рӯз пас мешава, ягон рӯз дабайн мепартам, ягон кор дига меша. Средни бояд ки ман ҳар рӯз дар ҳамаш видео бурорам. Гаразда бисёр истифода мебарам интернет чем дигаро. Ту дар чанд қами ҳаст ай блогери ки дар як моҳ 3 видео мебурорам. Унда кам истифода мешава. Ин мисол ту ай худат вобастаи, худат расход мегирӣ. Я ман гуфта наметавонам ту да чанд сум расход мекунӣ, чӣ хели интернет мешава туда. Монеи тиҷи, салом акай Муҳаммад, алайкум салом. Якум савол. Ҳамин ай ки ман ният дорам канали музика, видео, клип ҳуйкунам. Аммо видеое ки мепартам ай ҳар каналҳои туркӣ ҳастанд. Навҷа ҷавоб дар саволи худ ҳаст. Ва ман дар онҳо музика, нав ва текст ва значокҳои канал ма бимонам. Ва агар подписаться просмотр бисёр гирифта, оё метавонам монетизация ё реклама гирам? Монетизация агар натавонӣ ту реклама метавонӣ гирифта. Мисол ягон граница бара хатя, ягон чи хатя, эксперт хатя, ягон кас ки договор мекунӣ, ту метавонӣ гирифта. И реклама да ӯ кор надорад ки ту чӣ хели видео мекунӣ. Фақат монетизация намешавад дар чизои. Инайда бояд монетизация нашавад. Ман акаҷон агар бишава як дуо бутен канал ма ҳуйкунам. Дуои ма ҳамин айтада ки аввал каналта видеои авторски худат ки баъд ӯ дуо мустаҷоб мешавад. Саволи туро ҳозир хушрӯ ак чӣ мекунем? Ман ту мегӯи клипҳоро ман дига ҷо мегирам, музикаи тексти худ ман мемонам. Ту музикаи худта чӣ хел мемонӣ? Худат бай мегӯӣ ки дар оҷа. Ёки ягон бай дига мемонӣ ӯ ягон байди ушуқи ягон чизо ӯ клипи ӯра. Ту уже ҳамин байди мемонӣ, и байдшам уже ай худ нестай, и клипшам ай худ нестай. И уже ниачом мешавад. Бардорам ҳамҷа коротко ячра гап мезанам. Шумо вақте ки мегӯед канал мекушонам, канал мекушонам, шумо метавонед ки просто мусор партоед дар оҷа. Не мусор ай ҳарч ба гирифта пафтан бигиред, монетизация мекунам, чи аҳамияте надорад. Ҳамне ки вақте шумо именно слово блогер мегӯед, блогер ҳамун шахсе ҳастае ки яхе да мега ки блогер хабарнигор мешавад. Хабарнигор журналист ай, блогер журналист нест ай. Блогер шахсе ҳастае ки лишни блоги худша пеш мебарад. Аввал блогерҳо дар сайтҳо буданд. Вақте ки YouTube набуд, блогер сайтта буд ки текст буд фақат. Дар ҳамуҷа одам медаромад фикр ақидаи худша, ҳар дар кадом мавзӯъ фикр дорад, чӣ хел мисол тафаккуруш меравад, зрениш, чӣ хел фаҳмишаш, ҳамин фикри дили худша дар ҳамуҷа менависон. Одамоиде ки маъқул буданд медаромаданд, сайти ҳамуда подписатсия буданд, мехонданд ки ҳам чӣ менависад. Вақте ки YouTube баромад, блогер омад дар YouTube. Блогер ҳамун шахсе ҳастае ки фикри худша, кореро ки нағз мебинад, кореро ки ай дасташ мия, мисол ягон мавзӯе ки мефаҳма, дар оиди ҳамун мавзӯъ канал мекушоя, ҳамун мавзӯи худша пеш мебара, гап мезана, мекуна. Ҳамун одам блогера. Шумо аввал определит кунед ки шумо киен? Блогерен ёки мисол ягон канали аралагирдо ҳуйкаданӣ. Канали аралагирдо ҳуйкаданӣ бошен, шумо дар бораи монетизация фикр накунед. Каналтон ки пеш рафт ва мумкин аст ки ягон прямой рекламодател хати кор кунед. Яъне ки блогер шидани бошен, шумо ихели савол натонед ки ман ин видеоро айҷа мекашам, ӯ музикаро айҷа мекашам. Шумо блогер шидани бошен, пеш ай шиданатон шумо бояд мавзӯътонро бидонед ки шумо дар кадом мавзӯъ видео мекунед. Таҷдин ТВ, салом ака, агар видеои дига каса абзор кунӣ, пул кор карда мешава, илтимос ҷавоб те. Бидро дар канали ма дар бораи тупойтарин рекордо гап задагем. Инеми хеле абзор кунӣ, агар мешава. Гада азорум, салом акай Муҳаммад, алайкум салом. Ҳамин саволи мара ҷавоб медодӣ, агар дар ягон мавзӯъ гап занӣ, не ки рута нишон надиҳӣ. Ҳамун видео ай худат ҳисоб мешава. Мисол дар бораи футбол гап занӣ, не ки ӯ видеора ёки сурата дар YouTube ҳаст. Чӣ хел мешавад? Ман примери худма мегӯм та канали SM Sport шудак. Ман аввал тамошо карда бошед, ман гап мезадам, видеош дига видео буд. Овози ма буд, ман худам набудам. YouTube ҳамеро монетизация накард, отказ кард. Хатия овози ма буд. Барои ҳамин гуфтанем ки мумкин аст ки тира монетизация накард. Давлат Шамсуфака чӣ программото истифода мебарӣ? Акаҷон меёвем, агар дилтон соф боша, нависен акаҷон пурра. Программаҳо барои звука редактировать кардан Adobe Audition, барои сурата редактировать кардан Adobe Photoshop, барои видеора монтаж кардан Adobe Premiere Pro. Акаҷон меёвӣ, мехаришона интернет. Саид влог. Ака ма як савол. Баъзе видеоҳо ма худам сиёмка кардагиам, не ки монтаж надорад.
чӣ хел мешава акаҷон фаҳмонӣ ака чӣ хел ака монтаж надорад монтаж видео та снимат карди да аму камератам хе партотиша ҳеҷи надора аму видео ихта ягон ҷой гапзанӣ ягон ҷой бадиш надора монтаж гуфта чира дар назар дора ами видеора снимат мекунӣ ами як ҷоша безеб гап мезанӣ ку ҳамонҷора биридӣ ту уже монтаж мешава ҳами видео мақсад ҳамо видеора баъди снимат кардан тағйирот даровардӣ любой тағйирот видеои монтаж кардагӣ ҳисоб мешавад аввал монтаж чӣ хел буд вақте ки программаҳо набуда лентаҳо буданд ку лентаҳои ката-ката мисол дар ҳамун лента ҷои лишниша дар ҳамун лента физически мебриданд мисол ҷои дар кориша мемонданд дар кинои пешина монтаж яъне ки тағйирот даровардан дар видео сари видеота бибир 10 секундша ин мешава видеои монтаж кардагӣ монтаж гуфта он маънои ӯро надорад ки дар видео ягон призрак пайдо шава ягон ужас пайдо шава шварценеггер сирбӣ шава маънои ӯро надорад ами тағйирот дароварди мешава монтаж ва видеоро бе монтажам партои дар ютуб ягон ҷой бадиш надора видео ихта не ки тамошобина намефора тамошо кунад барои чӣ ки ту гап занӣ мумкин ӯ када ягон ҷоша безеб гап занӣ ягон ҷоша хато кунӣ ягон ҷода паузаи дароз кунӣ ягон ҷо ширх пирх шавад ту ҷора набирӣ тамошобина намефора тамошо кардани хеле видеоро